давоми 10 моҳи соли ҷорӣ дар вилояти Хатлон 3054 оила аз ҳам ҷудо шудаанд, ки ин нишон дод дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 394 ҳолат зиёд мебошад. таври сардори шуъбаи асноди ҳолати шаҳрвандии раёсати адлият дар вилояти Хатлон Пурнавшар Раҳимзода иттилоъ дод, аз шумораи умумии оилаҳои ҷудошуда 2528 ҳолат бо қарори суд, 507 ҳолат бо розигии ҳамсарон ва 19 ҳолат бо аризаи яке аз ҳамсарон аз ҳам ҷудо шудаанд. баъди ҷудошавии ин оилаҳо 3490 кӯдаки ноболиғ зинда ятим монда, 3404 кӯдак дар тарбияи модар ва 86 кӯдаки дигар дар тарбияи падар қарор доранд. гуфта шуд, ки ҷудошавии оилаҳо бештар дар шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Ёвон, Кушониён, Абдурахмони Ҷомӣ, Қубодиён, Ҷалолиддини Балхӣ, Вахш, Панҷ ва Ҷайҳун ба қайд гирифта шудааст. дар умум дар давоми 10 моҳи сипаригардидаи соли ҷорӣ дар вилояти Хатлон 21163 ҳолати сабти никоҳи шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст, ки ин нишон дод нисбати ҳамин давраи соли гузашта 183 ҳолат зиёд мебошад.